рӯзе аз талабагони хурдсолам хоҳиш кардам, ки расми фасли баҳорро тасвир кунанд. тамоми талабагон гул, дарахт, дарьё, парранда ва ғайра кашиданд. ғайра аз як талабае, ки китоби қуръон кашид. ман пурсидам: барои чӣ ту китоби қуръон кашидӣ? ҷавоби бегуноҳи ӯ ба чашмони ман ашк овард ва гуфт: қуръон ин баҳори қалби ман аст. инро модарам ба ман омӯхт. худовандо нигаҳдорӣ маро аз макри шайтонӣ. худовандо ҳидоят бо сиротал мустақим кун сӯи раҳмонӣ. خداوندو اومدی تا ما هر بنده از آن لطفی ازل دارد. اومدی تا ما هر بنده از آن لطفی ازل دارد. نشد اما کس واقف از آن مکتوب پیشانی. خداوندو نشد اما کس واقف از آن مکتوب پیشانی.